салом алайкум ба ҳама тамошобинони барномаи нав сар мекунем. саволи аввала нависад Фарҳод Раҳматуллоев. Салом бародари азиз, ака, ман ҳамаи видеоата тамошо мекунам. Аҳсан бар падару модарат. Бародар ҳамӣ як додарам як кӯдака ба мошин зада буд ва пош шикасту ҳамаи табобатҳояшро кард ва тибқи қонун моддаи 212 ҷазо гирифт ва ҷаримаи давлатиро спорид. Ина қариби 1 сол мешавад ки падари ҳамун кӯдака ҷабрдида 1 моҳ пас 2 моҳ пас ба падарам занг мезанам, пул дар кор 400-500 сомон, агар надиҳем мераванд ариза менависам. ака бародари азиз, моддаи 212 қисми 1 бошад, агар ҷарима дорад ва дар ҳолати пардохт накардани ҷарима баъд ҳабс мекунанд ва ҳолате ки ҷаримаро ту пардохт карда, яъне ба андозаи то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо амира ту пардохт карда тибқи қонун ва баъди пардохт кардани ҷариматра бояд дигар лезид накунанд рӯи қонун. хай ки угражатат мекунанд, мисол ки пул наёри мо суда метиҳем, ариза менависем, братрамай болошон ариза бинавис ки мисол ҳами ҷаримаеро ки қонун муайян кард ман ҳавая споридам. Тамом. ана нависта саволи навбатира Арбат. Салом алайкум ака, саволи ма дар Тоҷиротбанк $1000 пул мондаем. 4.5 сол шид пул пулгирӣ мерем, пул нест меган, чӣ кор кунем? Иқа сол шид, ягон илоҷ дора? ака вақти банкда пул мемонӣ, пул дар кору чид яке агуравай ҳамаи пулитра наметиҳад. муҳоҷирон нависад. Салом алайкум акаи сорбон, ҳами замине ки айдаст мехарӣ оё ҷавобгарӣ дора? ака замина айдаст мехарӣ, баъд замина ягон ҷой дига намехарӣ ку бародар. як аз дига дар бораи савол додагие ки мисол ма ягон одама ҷанг мешавам қатиш ягон корманди давлатӣ мебина ва мо якдигаримонам аиб мекунем, ба якдигаримон даъво намекунем, вале корманди давлатӣ дида моро ба ҷавобгарӣ мекаша ё ки не. дар ин ҳолат кодекси ҷиноятӣ моддаҳои 110, 111 ё 112 ё ки моддаи 116 кодекси ҷиноятиро ба назар мегиранд, яъне ки зарари ҷисмонӣ расонидан ба саломатӣ дар моддаи 116 кодекси ҷиноятӣ омадагие. ҳамира нигоҳ карда мумкин ҷариматон кунанд, агар ки шумо даъворам накунед. як аз дига навистай Мусаллама. дар бораи ҳамин мамарӯзаҳо чӣ гуфтани ҷавобгарӣ дора? ягон чӣ дар бораи шахсоне ки мақсад одаморо барои шаҳвати шаҳвониву истисмор ба худшон ҷалб мекунанд, мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 132 омадагие ки 2 сол аз озодӣ маҳрум карда шавад. макнуна навистаед. алимент ба кӣ дода мешавад? алимент дар кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон боби 15 моддаи 95, 96, 97, 98 ва 99 да омадагие. будро хоҳари азизам уҷоро бихон, ҳамаша мефаҳмӣ. кодекси оилавӣ боби 15 сар мешавад. матн навистаед. андози умумӣ давлатида чӣ дохил мешавад? ҳамёра як мегуфтӣ. ба андозҳои умумӣ давлатӣ дохил мешавад андоз аз даромад, андоз аз фоида, андоз аз арзиши иловашуда, аксиз, андози иҷтимоӣ, андозҳо барои захираҳои табиӣ, андоз аз истифодабарандагони роҳҳои автомобилгард. дар кодекси андоз моддаи 6 омадагие. ҳамин бародари азиз, бо медрои худат мехонӣ, ҳамҷара хушрӯак мефаҳмӣ. саволи навбатиро навистай Саидумаров Нурулло. салом акаи сорбон, саволи ма чунин аст. агар ман шаҳрванди Россия бошам, маро метавонанд ба Тоҷикистон ба хизмат баранд? не, тра намебаранд. агар ки ту гражданствои Россия бошӣ, дар онҷо хизмат карда метавонӣ. агар двойной гражданство бошӣ, ба интихоби худат ё дар Тоҷикистон ё дар Россия хизмат мекунӣ, танҳо дар як ҷош. ана иҷа Умед Шарипов як комментари нависад. бародари азиз, ма комментари худта хоҳам дом. ҳазор раҳмат ба ӯ суханои хубат. хай ҳар як одам хатогӣ мекунад. ҳазор раҳмат ба ӯ гапои хубат, бародари азиз. ва иҷа дар бораи ҳамин як кино гуфтагиян, кинои Мирзо. бародарҷон, ака дар бораи кинои Мирзо ма ҳичи гуфта наметавонам. ва и Умед Шарипов ҳам дар ҳамин бораи ҳамин кино гуфтагия. ва баъзан одамо бо савол метиҳанд ки ҳамун кино чӣ хеле меброя намеброя. хай меброя насти боша. Ёқуб Алиев нависад.
салом акай Сорвон, як саволе доштум, ҷавобшам мешинидим, хеле хушҳол мешидам. Савол ҳамин ки мо дар оила ду бародар, падармон айданиё гузаштагӣ, мо ҳар ду ба воя расидагӣ, ман бошам фарзанди калонӣ ва додарам боша аз ҳисоби вазъи саломатӣ нафақагир. Шумо гӯё ки моро ба хизмати ҳарбӣ бурда метавонанд ё не? Ман ҳамчун пешбарандаи зиндагӣ дар оила ва соҳиби як фарзанд. акӯ вақте ки додарат вазъи саломатиш бад бошаву падартон набошад, ту метавонӣ худта ҳуҷҷат кунӣ, сардори оила ба қайд бигирӣ. навистаи Сайнақриддин: салом ака, ҳамин савола ҷавоб те муҳим аст. агар корманди давлат ба либоси гражданӣ ҳуқуқ дорад, ба хонаҳо биёяд. ягон корманди давлат ҳуқуқ надорад чӣ ба либоси корӣ, чӣ ба либоси гражданӣ хонаи ту дромадан тра халалдор карданда, то ягон ҳолатҳои вазнина, ягон чиз дигар набоша, хеле ҳақ надорад хонаи ту дромаданда. ориф нависад: салом бародар, 12 сол бо занам зиндагӣ дорам, не ки фарзанд надорам, мехоҳам фарзанд бигирам, не ки бюҷети харидан надорам, ба киҷо муроҷиат кунем? Хона ва дар дорам. акӯ ами сағирахонаҳо ҳастад, дедом ҳастад, ҳамунҷа давдав мекунен, мисол фарзанд мегирен. хеле нестае ку дар дедом фарзанд абу фурӯшани шумо бихарен. рӯи қонун мерем, фарзанда давдав мекунен. агар бо ӯ фарзандеро ки мегирен модараш бошаву падараш боша, ва ё иҷозат мегирен, тамом фарзанда мегирам, ба номтон мекунам. миша Сулаймонов навистад: гаи манъ кард, ҷарима мекунад, худаш ҳақ дорад пула дар ҷош бигирад, ё ки дар банк спорем? Илтимос ҷавоб те, як мухшид нигоҳ дорум. дар амони Аллоҳ. ака рӯи қонун бигирем, ҷаримаро бояд бирай дар банк биспорӣ. не ки хай дар гаиҳои худ мо мегиранд, дар раҳаму дар дигар ҷо. не ки рӯи қонун бигирӣ, гаи ҳамун корманди гаи ҷарима ки кард, мерай ҷаримаро дар банк меспорӣ. ана саволи навбатиро мехонем. бо ҳидоят. савол чунин аст: ман дар қишлоқ мошини бародарма метавонам бе ягон ҳуҷҷати ронандагӣ ронам ва ё участкови мара қапад метавонад штраф кунад. ту ҳақ надорӣ ки мошини бародарта бе прававу бе давернас бигирӣ ҳай кунӣ ва участкови тра мисол барои ҳуҷҷат надоштану барои прававу давернас надоштанат ё синни солот майда будан, метавонад ки ба кормандои гаи биспорад. ихе не ки худаш айтани корманди гаи кору фаъолият кунаву тра ҷарима куна, ягон чизи дигар куна. Беҳрӯз Содиқов навистад: салом акай Сорвон, чӣ хели созӣ? нағз медидагим шукад, ба ман телефон мекунад, гап мезанад, шуш фаҳма мара ба ҷавобгарӣ мекашанд. ҷавобта интизорум. акӯ дар қонун дар бораи хеле чизо омадагӣ нестае ки мисол нағз дида занг бизанаву ё ягон чиз дига ӯро ба ҷавобгарӣ бикашанд. не ки рӯи ҳамин мардакӣ мегӯянд ку номуси мардакӣ ҳамин хубш ки ҳамун нағздидата зангша ҷавоб нате, қатиш гап назан, худованд инсофуш бидия бу. ва баъдан ки ту зиндагии ва ёра вайрон карди, бигем ай рӯи ту вайрон шава, мумкин ягон ҷаримаи маъмурӣ кунанд, ба ҷавобгарии маъмурӣ бикашанд. яъне административни нарушения мегӯянд, ба ҷавобгарии маъмурӣ мекашанд, ягон хел ҷарима мекунанд. бугӯй ай озодӣ маҳрум мекунанд, хелу хел дар қонун оли ҳамин чиз нашида, мумкин ки ояндада бишавад. барое ки ҳамин чизо ба чашм бисёри бад расидаст. янӯзи Искандар нависад: бародар салом, як духтара шавҳараш мурдааст, 3 кӯдак дорад, ҳақ шавҳараш кардан дорад, ҳамин хона дорад, вай отдельно зиндагӣ мекард. ай хусру хуштомадаш, гуфтанаш ки ту ҳаққи шавҳар кардан надорӣ дар ҳамин хона. бародарои азиз, илтимос ҳамин саволотона дуруст бинависен. як бор худом хона намефаҳмем чӣ менависен. ҳақ надорад дар ӯ хона шавҳар карданда. ӯ хона тоқа кӯдак шақ дорад. вақте кӯдак дошта бошад, кӯдак шақ дорад дар ҳамин хона ба воя бирасад то 18 солагиша. барои зан аз тарафи шавҳар ягон хел хонаву ягон хел молу мулк ҷидо карда намешавад баъди вафоташ. агар ки мисол фарзанд доштагӣ боша ҳамун зан, дар ин ҳолат метавонад
барои фарзандаш даву бикунад ба суд бития ки бобову бибиш намемонанд. Мисол фарзанди мара дар ҳамин хона зиндагӣ бикунам мақадшон, ман хонаву дар надорам гуфта. Дар ин ҳолат суд меояд, суд ришват мекунад, дар ҳамон хона ҷошон мекунад, не ки ҳаққи шавҳар кардана дар ӯ хона надора узанад. Мустафа Ваҳидов нависта: ана канали ба маъне гап нест, нав даромадам дидам. ҳоли ман ҳамада падилитса мекунам. Маладец додар. Ранги дига блогеро гап намекови, фақат мардама ёрдам мекунӣ. Зинда боши ака. Абдулло Саидамир нависта: акай Сорбон, ҷои корот куҷодай? Дар Душанбе ё дар ягон шаҳри дига? Ҳозираш ман дар мақомот кор накардастам, бародари азиз. Донишгоҳа ман нав ҳамин сол буд кардам, яъне ҳуқуқшиносира 5 курса нав буд кардам. Диплома то ҳол нагирифтем. Мумкине ки моҳои сентябрда бигирем, байнои моҳи сентябрда. баъд насиба пай вазифакоҳӣ мешавем, худо хоҳад. Рустам Айдаров нависта: зинда боши акай Сорбон, барои кӯмак карданатон бародарон аз шумо шоду хирсанданд. Аллоҳ нигаҳбонат боша, бародари ҳуқуқшинос. шуморо ҳам Аллоҳ нигаҳбон боша, мову шуморо ҳамамона нигаҳбон боша, ватани азизи моро нигаҳбон боша. дар амони худо бошед. Намакаса барномаро ба охир мерасонем. Таҳсият хонавобод бошед. дар канали Мачибавай подписатсия кунед. саволотона дар комментария пешниҳод кунед. барномаҳои нав интизор бошем.